درود بر شما بینندگان عزیز. اخباری آزادی رو با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان تقدیم شما میکنیم. در برنامه امروز 5 اپریل این موضوع ها را داریم. навбат пои тӯлонӣ ва шикоят аз нархи баланди билети Маскав душанбе. сокинон аз шеваи фурӯши билетҳо ва номуайянӣ розӣ нестанд. на конкретно гап мезананд ки рах шуда ё не мардум гап зананд охи мо донем раим хунамон дашнем охи. сафорати Тоҷикистон дар Маскав навори ҷанҷоли ҳафтаи гузашта дар намояндагиро дар ихтиёри радиои Озодӣ гузашта исрор меварзад ки ҷанҷолро Мустақимзода шурӯъ кард, на корманди сафорат. ва пайвандони собиқ корманди Амонатбонк дар ноҳияи Ҷабор Расулов ба худкушии ӯ бовар надоранд ва мехоҳанд маргаш мушикофона таҳқиқ шавад. шурӯъ мекунам аз хабари дигар. имрӯз Иқбол Тешаев, хабарнигори тоҷик ва сухангӯи ҳукумати шаҳри Исфара бар асари беморӣ дар 51-солагӣ даргузашт. ӯ аз камшуморо сухангӯёни ҳукуматҳои маҳаллӣ буд ки ҳамеша бо расонаҳо суҳбат мекард. сабаби маргаш норасогии кори дилу рагҳо номида мешавад. сардухтури бемористони марказии шаҳри Исфара ба радиои Озодӣ гуфт ки Иқбол Тешаевро субҳи имрӯз дар ҳолати вазнин аз хонааш оварданд, вале наҷоташ имкон нашуд. Иқбол Тешаев пайваста ахбори муҳим ба вижа роҷеъ ба масоили марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистонро дар ихтиёри расонаҳо қарор медод. ширкати Somon Air эълон кардааст ки билетҳои парвози доимӣ аз душанбе ба Маскав то 27 апрел пурра харидорӣ шуданд. мақомоти тоҷик мегӯянд ҳадафашон аз роҳандозии фурӯши билетҳо танҳо дар як нуқтаи агентии алоқаи ҳавоӣ танзими нарх аст. аммо сокинони зиёде ки як ҳафта боз пушти дари ягона нуқтаи билетфурӯшӣ навбат истоданд, баръакс аз бебандуборӣ шикоят доранд. сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло мегӯянд дар ин авиакассаи душанбе таҷаммуи одамонро кормандони интизомӣ назорат мекунанд. маҳдуд шудани фурӯши билетҳо аз душанбе ба Маскав танҳо дар билетфурӯшии агентии алоқаи ҳавоӣ нафарони зиёдеро пушти дари ин оҷонсӣ ҷамъ овардааст. онҳоро кормандони милиса назорат мекунанд ва иҷоза намедиҳанд воридӣ бино шаванд. аксари онҳое ки бо радиои Озодӣ суҳбат карданд гуфтанд наздик ба як ҳафта боз субҳи худро барои номнавис кардан ва харидории билет инҷо шом мекунанд. нуқтаи билетфурӯшӣ дар назди собиқ бозори Шоҳмансур ҷойгир аст. ҷамшед Боймуродов яке аз даҳҳо муҳоҷири корӣ аст ки боз шудани роҳи душанбе Маскавро интизор буд. ӯ 6 рӯз пеш инҷо омада ва худро номнавис кард, вале то ҳол натавонистааст билет харидорӣ кунад. мо навбат спурдем, мо умедвор карданд ки раве мо занг мезанем, аммо навбат хати иҷа истодан тон бефоидаи 80 нафари аввалда очирада ҳамо 80 нафарда мо агар иҷозат шава ҳамин рӯз фурӯхта мешавад ба ҳаваё дигар боқӣ мондад дигар рӯза баъди 4 число гуфтанд. ма яки мард бо пагашда омадум ҳамиҷада гуфтанд нестан овезон кардагам. аксари онҳое ки барои хариди билет дар навбат истодаанд аз он нигаронӣ мекунанд ки мақомот онҳоро чанд рӯз боз саргардон мекунанд. на билет мефурӯшанд, на конкретно гап мезананд ки рах шуда ё не мардум гап зананд охи мо донем раим хунамон дашнем охи хелеам намешаванд. банк қарз гирифтем, говонмон нафурӯхтем, хонаамон нафурӯхтем. хай фикри морам кадан дар курайку. инҷа чӣ гуфтан озӣ омаде? ҳеҷ ягон чи пага халқа бинен бечуро шитиан конкретно гап занан охе. ба гурӯҳе аз ин нафарони ҷамъ шуда ваъда шудааст ки аз фардо фурӯши билетҳо барои моҳи май шурӯъ мешавад. 1 май соати 5 май 4050 сом пулай ошад қатӣ. акаса фақат пулай меспурне ки билет олимуд дагнестем. оҷонсии ҳавонавардии шаҳрвандии Тоҷикистон хабар дод ки масъалаи фурӯши билетҳои ҳавопаймо бо нархи баланд субҳи имрӯз дар як ҷаласаи фаврӣ матраҳ шудааст. як масъули ин оҷонсӣ ба радиои Озодӣ гуфт ин ҷаласа бо иштироки намояндагони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, прокуратураи нақлиёт, намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии Somon Air ва Ютер, инчунин агентии алоқаи ҳавоӣ ва дигар сохторҳои дахлдор баргузор шудааст. дар он таъкид шудааст ки билетҳо бо нархҳои муайян шуда аз ҷониби агентӣ ба фурӯш бароварда шаванд. тибқи иттилои агентии алоқаи ҳавоӣ то рӯзи 27 апрел аллакай тамоми чиптаҳо ба самти Маскав фурӯхта шудааст ва як намояндаи ин
ҷамъият бидуни сабти суҳбат ба мо гуфт ки сабаби аслӣ танҳо фурӯши билетҳо дар агентии алоқаи ҳавоӣ танзими нархи чиптаҳо будааст ва феълан ба гуфтаи масъулини ин агентӣ нархи чиптаҳо ба самти Маскав 4051 сомонӣ гуфта мешавад. дирӯз ширкати Somon Air нахустин парвози муқаррарии худро бо 184 нафар мусофир пас аз иҷоза шудани парвозҳои мустақим миёни Тоҷикистону Русия ба Маскав анҷом дод. ин парвози нахустини мунтазам байни Тоҷикистону Русия баъд аз 1 соли танаффус буд. дар ширкати Somon Air гуфтанд парвози навбатии мунтазам дар хатсайри душанбе Маскав душанбе рӯзи 6 апрел амалӣ хоҳад шуд. русия рӯзи 25 март эълон кард ки аз 1 апрели имсол парвози мунтазами ҳавопаймоҳоро бо Тоҷикистон аз сар мегирад. парвозҳои мунтазам миёни ду кишвар 1 сол қабл моҳи марти соли 2020 бинобар паҳншавии коронавируси нав қатъ шуда буд. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. сафорати Тоҷикистон дар Маскав навори ҳамлаи як ҷавони тоҷикро ба корманди ин намояндагӣ дар ихтиёри радиои Озодӣ гузошт. ҳодиса рӯзи 29 март дар назди сафорат иттифоқ афтода буд. ҳафтаи гузашта масъулони сафорат гуфта буданд Шамил Мустақимзода ба як муҳофизи консулгарӣ бо корд ҳамла кардааст. баръакси ин Мустақимзода дар навори дар YouTube иддао мекунад ки ӯро дар назди намояндагии расмии Тоҷикистон барои ришаш сахт заданд. мирзонаби холиқзод навори пешниҳоднамудаи сафоратро тамошо кард ва ҳоло бо мо суҳбат мекунад. дуруд бар шумо. хуб, наворе ки дастрас гардид чиро нишон медиҳад? шало бибинед, ин навор 2 рӯз пеш, яъне 3 апрел дастраси мо шуд. дар он дида мешавад Шамил Мустақимзода шаҳрванди Тоҷикистон вориди сафоратхона мешавад. қаблан дар хабарҳо гуфта мешуд ки дар дасташ корд доштааст, вале чун мебинем ӯ дар даст корд ё ягон силоҳи сарде надорад. ва ҳамчунон дида мешавад ки Шамил Мустақимзода бо намояндаи сафорат баҳсро шурӯъ мекунад ва хеле зуд бо зарбҳои мушт ҳамла мекунад. пас аз чанд лаҳзаи муштзанӣ корманди дигари сафорат онҳоро аз ҳам ҷудо мекунанд ва Шамилро вориди утоқ мебаранд. ба мо маълум нест ки пушти дари он утоқо чӣ با او انجام گرفت. خب از این قضیه چند روز گذشت، در نسبت این حادثه یگان معلومات نو هست یا نه؟ شعبه کارهای داخلی ناحیه پرسننسکی مسکو روز 2 مارت خبر داد که علیه شمیل مستقیمزاده با جرم افباشی پرونده باز کرده است. در این سند شعبه کارهای داخلی ذکر شده است که شمیل مستقیمزاده به کارمند سفارت حمله نموده است و در نتیجه وی دچار ضربه مغزی شده است و همچنان دهانش هم نیز آسیب دیده است. اما تا حال حاضر نزدیکان شمیل مستقیمزاده درباره او درک ندارند و خود او نیز با وجود تلاش‌های ما پیدا نشد. ولی خود شمیل مستقیمزاده در یک نوار در یوتیوب پیشتر ادعا کرد که او را برای ریش داشتنش لطکوب کردند. ولی این ادعا را مسئولین سفارت در صحبت با ما انکار میکنند. جناب عبدالله غیاث عمکی شمیل مستقیمزاده روز 3 مارت در صحبت با رادیو آزادی گفت سال پیش برادرزاده‌اش در شرایطی که به قبل او نان خوردن نداشتند به روسیه رفته است. اما نام او در سامانه ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه در ماه نوامبر سال 2019 ذکر شده است. در آنجا نوشته شده است شمیل مستقیمزاده 28 ساله و از جماعت سیبیستان ناحیه دنقره است و در عملیات شرطی کار دستگیر شده است. با اطلاع رسمی از او کار یافتند. تشکر زیاد برای صحبت. ضمناً این بار اول نیست که حمله به کارمندان سفارت توجیکستان در روسیه رسانه‌ای می شود. برای مثال ماه سپتامبر سال گذشته هنگام قبول عریضه های شهروندان برای بررسی و شامل کردن آنها برای خط طلبگران بازگشت به وطن یک کارمند سفارت را زده بودند. در این حادثه یک شهروند 37 ساله توجیکستان متهم گردید. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. شما برنامه خبری رادیو آزادی رو تماشا دارید. مرگ مرموز اکرام جبورزاده یک ساکن 42 ساله ولایت سوخت در ساحل رود دوشنبه پیوندانش را حیرت زده کرده است. کمیته حالتهای فوق‌العاده روز 30 مارت هنگام دریافت جسد او با نشر چند عکس گفته بود که مرد ناشناس خود را آویخته است، اما نزدیکان به خودکشی این مرد باور ندارند. فرزاد محمدی با تفصیلات بیشتر.
این خیلی فرزند نیست که و چنین این کار دست میزده باشه. عبدالجبار خوجاєв پدر اکرام جبارزاده میگوید روز 29 مارت پسرش مثل عادت همیشگی از او دعا گرفت و به دوشنبه رفت. به قول پدرش وی آن روز روحی خوب داشت و ساعت 7 بیگاه به زوجهش زنگ زده گفته است که من به دوشنبه خوب رسیدم و نگران نباشید. بعد این دیگر به زنگ ها جواب نمیدهد. سلامتیشیم 100% خوب بودیم. یا این خیلی فکرانم که دست سری که وای باید نیست یا نمی آمدم راستی که این خیلی چیز ممکنه. وای از روی همون اگر جاهایی که همون باشیم اون جاها رو نمیداند حتی گیم. نزدیکانش به طور روشن نمیدانند که وی به نزدیکی و چرا رفت، ولی در صحبتش اشاره کرده و گفته است که در پایتخت با نفر داد و گریفت دارد و این کار را به انجام رسانیده برمیگردد. اکرام جبارزاده 6 ماه پیش از وظیفه سرمحاسبی امانتبانک در ناحیه جبار رسولوف برکنار شد و بعد آن رسما در جای کار نمیکرد، ولی به قول برخی از دوستانش نیت داشت به صاحب کاری شروع کند. به فکر من همین که همین تو دیگر شخصا که همین کار کرده اینا دیگر شخصا کرده این خیلی هیچ ممکن است که وقت خودش خیلی حالت باور نگه و یکم خیلی پرابلم ساگیم و با این کارو بگیم و کردن دست رساندن که مجبور نمیکرد راست کرده. همکاران سابقش از او به نیکی یاد میکنند و میگویند در امانتبانک هیچ مشکلی نداشت. سال گذشته در پی سنجش داخلی از کار رفت. پیوندانش میگویند در دهه زمینی کشاورزی داشت و با دهقانی زندگی عائله و 3 فرزندش را به خوبی پیش میبرد. به قول پدرش اکرام جبارزاده فرزند کلانی خانواده و مرد تنومند بود. قدش بیش از 2 متر و 120 کیلوگرم وزن داشت. با این وجود پدرش میگوید در صورتهایی که پسرش را با این حال دید باور نکردنی است و از مقامات طلب تحقیق موشکافانه مرگش را طلب دارد. مقامات پلیس تا حال رسما این قضیه را شرح ندادند، ولی طبق اطلاع ما فعلا تحقیق این قضیه شروع شده است. فرزان محمدی، رادیو آزادی، ناحیه جبار رسولوف. 3 سال ба ин тараф мактаби интернатҳои Тоҷикистон кӯдакони зинда ятимро қабул намекунанд. дар ин байн як модари серфарзанд аз ноҳияи исрор мегӯяд ки дар танҳоӣ ва бидуни кӯмаки давлат аз ӯҳдаи тарбияи фарзандонаш намебарояд. гузориши навбатӣ дар ҳамин бора аст. духтарони мастура маҳмадова 4 соли пеш аз хона интернат хориҷ шуда тамоми ин муддат дур аз таҳсил дар ба дар мегарданд. ин модар ки мегӯяд сарпаноҳе надорад, фарзандони нимаятимашро ба тарбияи ятимхона супурда буд. кӯдакҳоя ҷавоб дода хати вафоти падар надора, ай модар надора, пропискаи шаҳрниза гуфт намеша гуфт. ҳамин вай карда нашуд. дар пайи як қарори ҳукумат дар бораи маҳдуд кардани фаъолияти мактаб интернатҳо ва мин баъд хотима додан ба таҳсил дар ин муассисаҳо дари аксар ятимхонаҳо барои кӯдакону навразон аз оилаҳои камбизоат ва нимаятим баста шуд. аксар кӯдакони чунин хонаводаҳо ҳам ба оилаҳои худ баргардонида шуданд. қароре ки ба таъкиди таҳлилгарон на ҳамеша паёмади мусбӣ дорад. тавре ки мегӯянд ин ба хотири масалан ин аст ки кӯдакон бояд дар оила тарбият шаванд ва фарҳангу одобу русуми масалан оилаву инҳоро бояд фаро бигиранд. аммо бичора ҳамон оилаҳое ки худашон сарпаноҳ надоранд, наметавонанд масалан ки худшонро таъмин кунанд, куҷо расад ки ба фарзандошон. баъди бозгашт ба назди модаре ки ҳеҷ шароите надошт ва гоҳе дар хонаи иҷораву гоҳи дигар дар манзили хешу табор зиндагӣ мекунад, духтарон пурра аз таҳсил канор монда бо мушкили зиёд рӯбарӯ шуданд. худи мастура мегӯяд ягон маълумот надорад ва дар 16-солагӣ шавҳар кардааст. метарсад ки кӯдакон мисли ӯ бесарнавишт ва бехату савод ба воя мерасанд. бинандагони азиз, гузориши муфассалро дар вебсайти мо метавонед тамошо кунед. барномаи ахбори озодӣ инҷо ба поён мерасад. ташаккур аз якеоҳе ки шумо ки то ин лаҳзаҳо моро тамошо кардед. ёдатон наравад, фардо шуморо боз ҳам мунтазирем. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар як.